صبح پنجم کنفرانس 35 منطقوی سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد برای اروپا و آسیای مرکزی در شهر دوشنبه با یک رویداد جالب و خاطرمان آغاز گردید. نمایندگان کشورهای گوناگون جهان، متخصصان ساحه کشاورزی و کارشناسان بین‌المللی توسط 4 عدد اتوبوس از پایتخت مملکت شهر دوشنبه به سمت شهر حصار حرکت کردند. هنوز در راه مهمانان توجه می‌کردند که چگونه از مرکز شهر دوشنبه تا وادی حصار منظره‌ها تدریجاً تغییر می‌یابند. درختان سرسبز و خرم، زمین‌های کارم، باغ‌های نوبنیاد و دهات آباد از دور سیمای یک منطقه کشاورزی رشد یابنده را نشان می‌دادند. برای تاجیکستان این بازدید اهمیت رمزی و کلیدی دارد، زیرا محض توسط چنین سفرها میتوان امکانات‌های واقعی ساحه اگراری و دورنمای رشد سیاحی اگراری را به جهانیان معرفی کرد. هنگام رسیدن به جماعت دهات سامان، مهمانان را فضای ایدانه استقبال گرفت. تحت صدای کرنه و سرنی، شعر و سرود و بانون نمک، نمایندگان مهمان نواز شهر حصار از جمله رئیس شهر حصار، عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ناصرزاده جبار، هیئت مهمانان رسمی، معاون دیرکتور ژنرالی سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد خانم بت بگدال، راهبرت منطقوی سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد در شهر دوشنبه و اشتراکداران کنفرانس را پیشواز گرفتند. مهمانان را در خط سیر سیاحت اگراری معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان احمدزاده بهرام رجب راهبردی می‌نمود. برای مهمانان خارجی چنین استقبال بیانگری فرهنگ مهمان‌نوازی تاجیکان و احترام مردم به مهمان بود. بسیاری از آنها با تلفن‌های موبیلی این صحنه‌ها را ثبت می‌کردند. سپس هیئت مهمانان به باغ گیلاس خواجگی دهقانی میوه دهنده گیلاس وارد شدند. در اینجا که 4 هکتار باغ گیلاس موجود است، مهمانان با نوع‌های گوناگون گیلاس شناس شدند. بسیار بولذت است. واقعا هم
ман намояндаи Испания ҳастам ва ҳоло ин хоҷагиро тамошо карда истодам. Ин манзара ба кишвари ман хеле монанд аст бо муҳити анъанавии кишоварзиаш. Аммо таъми гелос дар ин ҷо фарқ мекунад. Дар ин ҷо гелос хеле ширин аст ва эҳтимол андозаи он низ калонтар бошад. Ростӣ маҳсулоте ки шумо дар ин ҷо парвариш мекунед воқеан хеле босифат аст. Аз рӯи он чизе ки мебинам, дар ин ҷо усулҳои муосири истеҳсол истифода мешаванд, аз ҷумла пӯшиши сабз ё растаниҳои муҳофизатӣ, ки як тадбири хеле устувор ва аз ҷиҳати экологӣ дуруст ба ҳисоб меравад. Ман воқеан ҳайрон шудам. Ҳамчунин мебинам, ки набототи маҳаллӣ ба табиати кишвари ман бисёр монанд аст. Ба назари ман ҳам иқлим ва ҳам навъи махсуси гелоси маҳаллӣ имконият ва иқтидори хеле бузург дорад. Ман аз ин боздид таассуроти хеле хуб гирифтам ва воқеан ҳайратзада шудам. дарахтони гелос ки меваҳояшон аз рӯи ҳаҷм, мазза ва вақти пухтарасӣ аз ҳам фарқ мекарданд, таваҷҷӯҳи махсуси меҳмонро ҷалб намуданд. ҳангоми роҳ гаштан миёни дарахтон, аксарият аз дидани серҳосилии боғҳо ба ҳайрат меомаданд. Барои бисёре аз намояндагони кишварҳои хориҷӣ ҷолиб буд, ки дар минтақаи нисбатан хурди кӯҳдоман чунин иқтидори бузурги истеҳсоли мева мавҷуд аст. Ман роҳбари ҳайати Федератсияи Россия дар иҷлосияи 35-уми конфронси минтақавӣ барои Аврупо ва Осиёи Марказӣ мебошам. Имрӯз мо аз толори бисёр зебо ва муосири конфронс, ки дар он муҳокимаҳо оид ба рушди соҳаи кишоварзӣ дар минтақаи Осиёи Марказӣ ва махсусан Тоҷикистон баргузор гардиданд, берун шуда ба шаҳри Ҳисор омадем. Ҳадафи асосии сафари мо ин аст, ки бо чашми худ бубинем кишоварзии Тоҷикистон имрӯз чӣ гуна аст, чӣ гуна рушд мекунад, ба чӣ натиҷаҳо ноил шудааст ва киҳо дар ин соҳа фаъолият доранд. Мо мехоҳем бевосита бо деҳқонон, бо онҳое ки дар замин меҳнат мекунанд суҳбат кунем, то дарк намоем, ки меҳнати онҳо барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва ғизои мардум чӣ қадар муҳим аст. Тоҷикистон кишвари аҷибу дилфиреб мебошад. Дар ин ҷо шумо ҳама чизро пайдо карда метавонед: кӯҳҳо, дарёҳо, кӯлҳо ва шаҳрҳои муосир. Мо имрӯз сафари худро аз боздид аз боғи гелос оғоз кардем ва имконият пайдо намудем, ки гелоси тару тозаро мустақиман аз дарахт бичашем. Ин маҳсулот яке аз навъҳои содиротии кишвар ба шумор меравад ва дар ғанӣ гардидани буҷети давлатӣ саҳм мегузорад. тавре ба мо фаҳмонданд, дар ин боғ 3 навъи гелос парвариш мешавад. Дар миёни онҳо яке аз маъруфтарин навъҳо дар Тоҷикистон дили кабутар мебошад. Вақте ман ин гелосҳоро мустақиман аз дарахт чашидам, фаҳмидам, ки қаблан низ онҳоро дида будам. Дар асл ҳамин гелоси Тоҷикистон аст, ки дар шаҳри Москав фурӯхта мешавад. Гелоси тоҷикӣ аз болаззаттарин гелосҳое мебошад, ки ба Москав ворид мегардад. Дар ҳамаи бозорҳои Москав гелоси Тоҷикистон ҷойгоҳи аввалро дорад. Аз ҳамин хотир ба назари ман мардуми шумо ва деҳқонони шумо имкониятҳои бисёр хуб доранд, то соҳаи кишоварзиро боз ҳам рушд диҳанд ва содироти маҳсулотро ба кишварҳои ҳамсоя, аз ҷумла ба Федератсияи Россия бештар намоянд. Сабзавоту меваҳое, ки аз Тоҷикистон ба Россия мераванд, болаззатанд ва арзиши баланд доранд. Мо омодаем ин ҳамкориҳоро дар оянда низ густариш диҳем. Мувофиқи барномаи мо, мин баъд боз аз чанд хоҷагии дигари кишоварзӣ боздид хоҳем кард. тавре ташкилкунандагон ваъда додан, мо самтҳои дигари рушди соҳаро низ мебинем ва муайян мекунем, ки дар кадом бахшҳо имкониятҳои нави ҳамкорӣ вуҷуд доранд. аз номи худ мехоҳам пеш аз ҳама ба онҳое муроҷиат кунам, ки дар замин меҳнат мекунанд. меҳнати шумо сангин аст, вале бисёр арзишманд мебошад. бе меҳнати ҳаррӯзаи шумо рӯи дастархони мо озуқаворӣ намебуд ва инсон беғизо зиндагӣ карда наметавонад. ба шумо нерӯ, саломатӣ, ободии хонадон ва некуаволии оилаҳоятонро таманно дорам. ҳамеша дар ёд дошта бошед, ки деҳқон шахсе, ки дар замин меҳнат мекунад, муҳимтарин инсон дар соҳаи кишоварзӣ аст. Здоровья вам, процветания вашим домам, благоденствия вашим семьям. И помните всегда, что фермер, тот, кто работает на земле, это первый человек в сельском хозяйстве.
меҳмонон аксу навор гирифта бо табассум гелос мечашиданд. дар чунин лаҳзаҳо саёҳати аграрӣ танҳо бо зидди оддӣ нест, ин таҷрибаи зинда аст. вақте меҳмон шахсан мева мечинад, маззаи маҳсулотро эҳсос менамояд ва ҳамин тавр робитаи эҳсосӣ ба вуҷуд меояд. маҳз ҳамин ҷанба метавонад сайёҳии аграриро ба яке аз самтҳои ҷолиби иқтисодии сайёҳӣ табдил диҳад. ман дар шаҳр зиндагӣ ва фаъолият мекунам ва намояндаи ҳукумати Дания дар назди Созмони Озуқаворӣ ва Кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид мебошам. ҳар ду сол як маротиба Созмони Озуқаворӣ ва Кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид дар яке аз кишварҳои узви худ дар минтақаи Аврупо ва Осиёи Марказӣ конфронс баргузор мекунад. имсол ин конфронс дар маротибаи аввал ба таври ҳузурӣ дар Осиёи Марказӣ доир гардид. Тоҷикистон аз Дания хеле дур аст, аммо ин сафар воқеан арзандаи роҳ ва вақт буд, ҳам аз нигоҳи муҳокимаҳое ки мо дар ин ҷо доштем ва ҳам аз назари истиқболу меҳмоннавозии ҳукумати Тоҷикистон ва ҳам аз мардуми тоҷик. ҳама чиз дар ин ҷо аҷиб аст. мо ҳатто мегӯем, не, мо мехоҳем боз бештар бимонем. Мо мехоҳем муддати дарозтар дар ин кишвар бошем. Кишвар, мардум, таомҳо, мусиқӣ, ҳама чиз бисёр зебо ва хотирмон аст. худи конфронс низ хуб ва ҷолиб баргузор шуд ва табиату манзараҳои Тоҷикистон воқеан ҳайратангезанд. имрӯз боғҳои гелоси ҳисор тадриҷан аз як бахши оддии боғдорӣ ба унсури бренди минтақа табдил меёбанд. шароити мусоиди иқлими водии ҳисор, хоки ҳосилхез, оби фаровон ва иқлими мусоид имконият додааст ки дар ин минтақа навъҳои серҳосилу хушсифати гелос парвариш карда шаванд. ин аст ки ба ҳисоби миёна аз 1 гектар то 8 тонна ҳосил ба даст меояд. аммо масъала танҳо дар ҳаҷми истеҳсол нест. муҳим он аст ки имрӯз ҷаҳон бештар ба маҳсулоти табиӣ, экологӣ ва анъанавӣ таваҷҷӯҳ дорад ва гелоси ҳисор маҳз ҳамин хусусиятҳоро доро мебошад. коршиносони хориҷӣ зимни суҳбатҳо таъкид менамуданд ки Тоҷикистон метавонад дар бозори маҳсулоти экологӣ ва сайёҳатҳои аграрӣ мавқеи хуб пайдо кунад, зеро имрӯз дар ҷаҳон танҳо маҳсулот фурӯхта намешавад, таърих, фарҳанг ва ҳуввияти он низ арзиш дорад. пас аз боздид аз боғи гелос, ҳайати меҳмонон ба самти дараи алмосӣ ҳаракат карданд. дар канори роҳи Душанбеи Турсунзода, ки дар гузашта қисми роҳи бузурги Абрешим буд, меҳмонон назди муҷассамаи гӯсфанди зоти ҳисорӣ қарор гирифтанд. дар ин ҷо ба меҳмонон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар бораи таърихи ташаккулёбии гӯсфанди зоти ҳисорӣ маълумот дода шуд. коршиносон шарҳ доданд ки ин зот ҳанӯз дар асри 6 тавассути селексияи халқӣ ташаккул ёфта, имрӯз яке аз рамзҳои чорводории тоҷикон ба ҳисоб меравад. ин муҷассама на танҳо як объекти ороишӣ, балки рамзи эҳтиром ба мероси аграрии миллӣ аст. имрӯз дар ҷаҳон масъалаи ҳифзи зотҳои маҳаллӣ ва гуногунии биологӣ ба яке аз мавзӯъҳои муҳим табдил ёфтааст. тоҷикистон низ кӯшиш дорад ки тавассути чунин ташаббусҳо арзиши мероси кишоварзии худро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намояд.
яке аз нуқтаҳои муҳими сафар боздид аз муҷассамае буд ки ба ифтихори ворид гардидани дараи алмосӣ, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури тоифии нави гулобӣ ба низоми мероси кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид гузошта шудааст. ин рӯйдод барои Тоҷикистон аҳамияти стратегии байналмилалӣ дорад. мақоми низоми мероси кишоварзии муҳими ҷаҳонӣ танҳо ба минтақаҳое дода мешавад ки дорои низоми нодири кишоварзӣ, донишҳои суннатӣ, гуногунии биологӣ ва фарҳанги ғанӣ мебошанд. ворид шудани дараи алмосӣ ба ин феҳрист маънои онро дорад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ арзиши кишоварзии анъанавии ин минтақаро эътироф кардааст. дар пояи муҷассама меҳмонон акси дастаҷамона гирифтанд. имрӯз бисёр кишварҳо аз чунин мақом барои ҷалби сайёҳон ва сармоя истифода мебаранд. масалан, минтақаҳои дорои мақоми низоми мероси кишоварзии муҳими ҷаҳонӣ дар ҷопон, чин ва Италия ба марказҳои маъруфи сайёҳии аграрӣ табдил ёфтаанд. Тоҷикистон низ метавонад аз ҳамин таҷриба ба таври васеъ истифода барад. марҳалаи навбатии хатсайр боздид аз боғи 25-солагии истиқлолият буд ки зиёда аз 100 гектар масоҳат дорад. дар ин ҷо меҳмононро бо нон ва шарбатҳои табиии мевагӣ истиқбол гирифтанд. махсусан шарбати гелоси шаҳдбор таваҷҷӯҳи меҳмононро ҷалб намуд. ҳангоми гардиш дар боғ коршиносони соҳаи кишоварзӣ бо ҳам табодули таҷриба карданд. масъалаҳои истифодаи технологияҳои обёрӣ, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, нигаҳдории маҳсулот ва рушди содирот мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Добрый день, меня зовут Диляра Равилова-Боровик. имрӯз мо на дар толори ҷаласаҳо, балки дар миёни хоҷагиҳои кишоварзӣ ва фермерӣ қарор дорем. мизбонони меҳмоннавози тоҷик барои мо сафар ба хоҷагиҳои кишоварзию деҳқониро ташкил карданд. аммо ҳоло ман мехоҳам на дар бораи худи конфронс, балки дар бораи ин кишвари хеле зебо сухан кунам. ин аввалин сафари ман ба Тоҷикистон мебошад ва ман бар он назарам ки ин кишвар дар бахши агротуризм имкониятҳои бузург дорад. агар шумо ба Тоҷикистон биёед, шуморо чунин боғҳои зебои гилос интизоранд. шумо метавонед аз хоҷагиҳое дидан намоед ки дар онҳо зоти аҷиби гӯсфанд парвариш мешавад ва баъдан аз онҳо маҳсулоти босифати гӯшти истеҳсол мегардад. барои меҳмонон метавонанд сафарҳои гуногун ба кӯлҳо, дарёҳо ва кӯҳҳо ташкил намоянд. аммо муҳимтар аз ҳама, шумо эҳсос мекунед ки таппиши қалби Тоҷикистон маҳз дар соҳаи кишоварзӣ аст. шумо мебинед ки чӣ гуна хоҷагиҳо ва чароғоҳҳое ки чанд сол пеш танҳо заминҳои оддии кишоварзӣ буданд, имрӯз ба маҷмаъҳои муосир ва бо суръат рушдёбанда табдил ёфтанд. дар ин ҷо метавон бисёр чизҳоро дид. бо навъҳои гуногуни маҳсулот шинос шуд. дид ки онҳоро чӣ гуна парвариш мекунанд ва бо деҳқонони оддӣ суҳбат намуд. онҳо аз таҳти дил ба шумо ҳама чизро нишон медиҳанд, нақл мекунанд ва ҳатто имконият медиҳанд маҳсулоти худро бичашед. ин кишвар воқеан аҷиб аст. кишвари дорои имкониятҳои бузург ва иқтидори азими агросаёҳӣ. ва агар шумо чунин имконият дошта бошед, ҳатман ба Тоҷикистон биёед. дар ин ҷо шуморо истиқболи гарму самимӣ, таомҳои болаззат ва марғзорҳои васеъу зебо интизоранд ки метавонед аз онҳо дидан кунед, акс гиред ва бо мардум суҳбат намоед. агар дар бораи он сухан гӯям ки барои рушди
рушди боз ҳам беҳтари агротуризм дар тоҷикистон чӣ бояд кард? Ба назари ман пеш аз ҳама бояд имкониятҳои табииро бо инфраструктури муосир пайваст намуд. хуб мешуд агар дар ҳар чунин хоҷагӣ ҳатман меҳмонхона ё хонаи меҳмонон вуҷуд дошта бошад, то сайёҳон танҳо барои чанд соат аз шаҳр наоянд, балки имконият дошта бошанд шабро ҳамин ҷо рӯз кунанд, шом бихӯранд, зиндагии деҳотро эҳсос намоянд ва аз ҳавои тозаи табиат баҳра баранд, на ин ки фавран ба шаҳр ва меҳмонхона баргарданд. Ба назари ман пешниҳоди хизматрасонӣ барои омода кардани наворҳои кӯтоҳи хотиравӣ ба ҳар як сайёҳ низ бисёр муҳим аст. шумо мутахассисони хуб доред, ки аз технологияҳои муосири рақамӣ, дронҳо ва камераҳои рақамӣ истифода мебаранд. ин имконият вуҷуд дорад, ки сайёҳ на танҳо як рӯз ин зебоиро бубинад, балки порчае аз онро ҳамчун хотира бо худ барад. ман аниқ медонам, ки дар тоҷикистон аспҳо низ ҳастанд. ин барои одамони шаҳрӣ, махсусан барои кӯдакон, муошират бо ҳайвонот, бо аспҳо, гӯсфандон ва муҳити деҳот бисёр ҷолиб аст. кӯдакон ширро танҳо дар мағоза мебинанд, аммо намедонанд он аз куҷо меояд. барои ҳамин махсусан барои оилаҳое ки фарзанд доранд бисёр муҳим аст, ки ба чунин ҷойҳо биёянд, шабгузаронӣ кунанд, зиндагии воқеии деҳотро бинанд ва баъд он навори хотиравиро дар шаҳр тамошо кунанд, ба дӯстонашон нишон диҳанд ва бигӯянд ман дар он ҷо будам ва ҳамин тавр дигаронро низ ба Тоҷикистон даъват намоянд. ин метавонад такони иловагӣ барои рушди агротуризм гардад ва албатта тарғибот. Тоҷикистонро бештар муаррифӣ намоед, на танҳо дар дохили кишвар ё миёни давлатҳои ҳамсоя, балки инчунин барои кишварҳои Аврупо. дар Аврупо чунин зебоӣ ва чунин табиати нотакрор кам аст. аз ҳамин рӯ ман мутмаинам, ки аз кишварҳои аврупоӣ бисёр нафарон хоҳиши дидани Тоҷикистонро бо чашми худ хоҳанд дошт. Очень важно, это даст импульс дополнительный. инҷо муовини директори генералии созмони озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид хонум Бет Бекдол ҳатто шахсан ба нардбон баромада аз дарахт гелос чид. ин лаҳза зуд ба маркази таваҷҷӯҳи аксбардорон ва васоити ахбори омма табдил ёфт. меҳмонон аксунавор гирифта бо табассум гелос мечашиданд. дар ҳамин ҷо масъалаи рушди сайёҳии аграрӣ низ матраҳ гардид. коршиносон пешниҳод карданд, ки Тоҷикистон метавонад хатсайрҳои махсуси чидани мева, рӯзе бо деҳқон, таҷрибаи боғдорӣ ва таомҳои анъанавӣ ташкил намояд. ин таҷриба имрӯз дар бисёр кишварҳои ҷаҳон даромади бузург меорад. маслан дар Италия ва Фаронса ҳазорҳо нафар сайёҳ танҳо барои иштирок дар ҷамъоварии ангур ё истеҳсоли панир ба деҳот мераванд. Тоҷикистон низ метавонад чунин таҷрибаро мутобиқ намояд. сафари меҳмонон баъдан ба минтақаи намоиши гӯсфанди зоти ҳисорӣ, боғи тогзор ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ идома ёфт. дар ин ҷо фазои воқеии ҷашнӣ ҳукмфармо буд. зери садои карнаю сурнай ва рақсу суруд меҳмонон пешвоз гирифта шуданд. ин гуна лаҳзаҳо нишон медиҳанд, ки фарҳанг метавонад монеаҳои забонӣ ва ҷуғрофиро аз байн бубарад. хусусан ин ҳолат дар саҳнаи зери таваҷҷӯҳи хонум Бек Бекдол қарор гирифтани рақси мардона бар аъло аён гардид. дар намоишгоҳ намунаҳои беҳтарини гӯсфанди зоти ҳисорӣ ба намоиш гузошта шуданд. ба меҳмонон дар бораи вазни зиёд, мутобиқшавӣ ба иқлими минтақа ва аҳамияти иқтисодии ин зот маълумот дода шуд. имрӯз гӯсфанди зоти ҳисорӣ танҳо як зоти чорвон нест, он бахше аз таҷрибаи нодири кишовардии Тоҷикистон маҳсуб меёбад.
яке аз қисматҳои ҷолиби сафар боздид аз токзори хоҷагии деҳқонии Мирзо Карим буд. дар ин ҷо меҳмонон бо токзори ангури машҳури тоифии гулобӣ шинос гардиданд. ин нави ангур ки бо хушаҳои калон, маззаи ширин ва қобилияти хуби нигаҳдорӣ маъруф аст, имрӯз яке аз рамзҳои кишоварзии Ҳисор маҳсуб мешавад. Fertilizers, they don't even want. шукрони собиқдоли кишвар ки бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомои Раҳмон ҳама ташаббусҳои созанда дастгирӣ ёфтанд ва маҳз яке аз ташаббусҳое ки аз ҷониби сатҳи байналмилалӣ пазируфта шуд, ин ташаббуси пешвои муаззами миллат буд ки яке аз минтақаҳои зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дараи алмосӣ ба низоми мероси кишоварзӣ дарои аҳамияти ҷаҳонӣ дошта ворид гашт. ва маҳз ба шарофати ин сиёсати хиратмандона имрӯз дари ҷумҳурии Тоҷикистон боз аст ва меҳмонони зиёд ба ҷумҳурии мо ташриф меоранд. бибинед ки дар доираи баргузории конфронси 35-ми созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ созмони милали муттаҳид яъне доир гарда истодааст, дар ҷумҳурӣ доир гарда, яъне аз 11 то 15 май имрӯз дар шаҳри Ҳисор дар мавзее ки ба низоми мероси кишоварзӣ дарои аҳамияти ҷаҳонӣ дошта ворид гаштааст, меҳмонон ташриф оварданд ва ба хотири меҳмонон барои дидан намудан аз яъне боғзорҳое ки дар ин низом ворид гардидааст, яъне ангури тоифии гулобӣ, дар баробари гӯсфанди зоти Ҳисорӣ. ба ин мақсадам ба хотири ташрифи меҳмонон имрӯз намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ, намоиши гӯсфанди зоти Ҳисорӣ ва намоиши он маҳсулотҳое ки аз ангури тоифии гулобӣ омода карда мешавад, пешкаши меҳмонон ин чорабинӣ карда шуд. дар баробари ин ҳунарҳои мардумӣ ки вобаста ба минтақа хос мебошад, яъне ҳунарҳои миллӣ, яъне аз насл ба насл то ба имрӯз боқӣ мондааст, имрӯз пешкаши меҳмонон гардонда шуда истод. ман фикр мекунам ки меҳмонон аз дидани ин намоиш хеле ҳам хушҳол гардиданд ва аз чеҳраи болидарӯи онҳо маълум аст ва бовари комил дорем ки ин нақшаҳо, баргузории ин гуна чорабиниҳо ва ташкили ин намоишгоҳ барои дар оянда рушд ёфтани сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ, яъне рушди сайёҳии агротуризм мегӯянд, яъне рушди сайёҳии кишоварзӣ боз ҳам рушд меёбад. ба ин васила яъне ворид гардидани лоиҳаи сармоягузорӣ, беҳтар гардидани инфрасохтор ва рушди иқтисодии иҷтимоии ҷумҳурии азизамон мусоидат менамояд. коршиносон ба меҳмонон хусусияти ҷолиби токпарварии маҳаллиро шарҳ доданд. парвариши ангур бе истифодаи сутун ва конструксияҳои металлӣ. токҳо озодона рӯи замин ё унсурҳои табиӣ паҳн мешаванд. ин унсури суннатӣ на танҳо арзиши иқтисодӣ дорад, балки ба нигаҳдории намии хок ва муҳофизати растанӣ аз гармии зиёд мусоидат мекунад. маҳз ҳамин гуна унсурҳо метавонанд асоси рушди сайёҳати этнографӣ ва аграрӣ гарданд, зеро сайёҳи муосир бештар мехоҳад на танҳо манзараро бубинад, балки тарзи зиндагии мардумро низ эҳсос кунад. Сегодня у нас последний день. имрӯз рӯзи охирини ҳузури мост. ман ҳамчун намояндаи ҳайати ҷомеаи шаҳрвандӣ омадаам. созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ низ дар конфронси минтақавӣ ки имсол дар кишвари зебои Тоҷикистон баргузор гардид, иштироки ҷудогона доштанд ва мо аз ин бисёр хушҳолем. мо чунин мешуморем ки баргузории чунин як конфронси муҳим дар минтақаи мо қадами бисёр муҳим мебошад. ҳама чорабиниҳо дар сатҳи хеле баланд баргузор шуданд. имрӯз рӯзи охирони конфронс аст ва ман ҳам бо ҳамроҳии ҳамкоронам бисёр хушҳол шудем ки аз шаҳр берун омадем ва имконият пайдо кардем Тоҷикистонро аз наздик бубинем. мо мехостем Тоҷикистонро ҳамон гуна ки воқеан ҳаст тамошо кунем. зиндагии мардум, муҳити деҳот ва фаъолияти кишоварзонро. ҳама чиз воқеан олӣ аст. мо дар ҳайрату ҳаяҷон қарор дорем. боғҳои гелос аз ҳамаш чашидем, сер шудем ва воқеан лаззат бурдем. бисёр аҷиб ва хотирмон аст. барои ҳама дидани зоти гӯсфанди ҳисорӣ хеле ҷолиб буд. ҳамчунин таваҷҷӯҳи зиёд ба ангурпарварӣ зоҳир гардид. ҳама мехостанд бидонанд ки кадом навъҳои ангур парвариш мешаванд, маҳсулот ба куҷо содир мегардад ва вазъи содирот чӣ гуна аст. яъне аён буд ки иштирокчиён воқеан таваҷҷӯҳ доранд. вале аз ҳама муҳимаш, ҳамаи мо бисёр хушҳол шудем ки бо деҳқонон вохӯрдем, бо ҳамон одамоне ки воқеан пушти он масъалаҳо ва корҳои
масъалаҳои муҳиме қарор доранд, ки мо онҳоро дар толори конфронс муҳокима мекардем. Агар дар бораи таъссуроти умумии ман аз конфронс ва сафари аграрии имрӯза пурсед, фикр мекунам бисёриҳо бо ман ҳам фикр мешаванд, ки конфронси имсола дар сатҳи махсусан баланд баргузор гардид. Ба назари ман ҳамаи кишварҳо аз меҳмоннавозии Осиёи марказӣ ба ваҷд омаданд. Ростӣ фикр намекунам конфронсҳои минтақавӣ то имрӯз дар чунин сатҳи баланд ва бо чунин меҳмоннавозӣ баргузор шуда бошанд. Как внутри страны, так и на экспорт. дар растаҳои ҳунарҳои мардумӣ меҳмонон бо тоқидӯзӣ, чакандӯзӣ, кандакорӣ, таомҳои миллӣ ва дигар ҳунарҳои суннатии тоҷикон шинос шуданд. Ба бархе аз меҳмонон тоқиҳои миллӣ тӯҳфа карда шуд. Ин иқдом фазои дӯстӣ ва эҳтироми фарҳангиро боз ҳам гармтар намуд. Сипас меҳмонон аз таомҳои миллӣ чашиданд. Аз қабили дуғи навкашида, оши палов, оши бурида, хомшӯрбо бо гӯшти гӯсфанди ҳисорӣ ва навъҳои гуногуни нонҳои маҳаллӣ. Маҳз ҳамин омезиши кишоварзӣ, меҳмондорӣ ва фарҳанг метавонад асоси хатсайрҳои пуриқтидори сайёҳӣ гардад. Дар идомаи чорабинӣ нахуст раиси шаҳри Ҳисор Носирзода Ҷаббор суханронӣ намуда таъкид намуд, ки ворид гардидани гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифӣ ба низоми мероси кишоварзии ҷаҳонӣ барои Тоҷикистон дастоварди муҳим мебошад. Сипас хонум Бетбекдол суханронӣ карда аз рушди соҳаи кишоварзӣ ва талошҳои Тоҷикистон барои ҳифзи мероси аграрӣ изҳори қаноатмандӣ намуд. Кишоварзӣ бояд на танҳо воситаи истеҳсол, балки омили ҳифзи фарҳанг, табиат ва рушди устувор бошад. нуқтаи ниҳоии хатсайр ташрифи меҳмонон ва бозид аз мангоҳи таърихиву фарҳангӣ Ҳисор гардид. Ин ёдгорӣ, ки таърихи зиёда аз 3000 сола дорад, имрӯз яке аз марказҳои муҳими сайёҳии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. меҳмонон аз дарвозаи қалъа гузашта бо таърихи минтақа ва дӯконҳои ҳунарҳои мардумӣ шинос гардида барои худ имкон пайдо карданд, ки армуғон гиранд. Барои бисёре аз меҳмонон ҳайратовар буд, ки дар масофаи ҳамагӣ чанд километр аз пойтахт чунин мероси бузурги таърихӣ ҳифз шудааст. Қалъаи Ҳисор дар ин хатсайр нақши махсус дошт, зеро он нишон медод, ки саёҳати аграрӣ танҳо бо боғу тогзор маҳдуд намешавад. Он метавонад бо таърих, фарҳанг ва ҳунарҳои мардумӣ пайванд гардад. Аввалан, кишвар дорои табиати рангоранг ва иқлими гуногун мебошад. Ин имкон медиҳад, ки навъҳои зиёди маҳсулоти кишоварзӣ парвариш карда шаванд. Дуюм, анъанаҳои қадимаи боғдорӣ, чорводорӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳанӯз ҳам нигоҳ дошта шуданд. Сеюм, меҳмоннавозии мардум метавонад яке аз бартариҳои асосии рақобатпазири Тоҷикистон гардад. Ҳамин тавр, сафари меҳмонони конфронси 35-уми минтақавии Созмони Озуқа ва кишоварзии Созмони Милли Муттаҳид ба шаҳри Ҳисор танҳо якчорабинии дипломатӣ набуда, намоиши воқеии имкониятҳои Тоҷикистон гардид. Маҳз чунин ҳамгироӣ метавонад Тоҷикистонро дар харитаи нави сайёҳии минтақа ҷойгоҳи махсус диҳад. Вақте меҳмонон бо як ҷаҳон таъссурот ба Душанбе бармегаштанд, эҳсос мешуд, ки ин сафар на танҳо боздид, балки шиносоӣ бо рӯҳи воқеии Тоҷикистон буд. Кишваре, ки дар он табиат, меҳнат, фарҳанг ва таърих дар як хатсайр ба ҳам мепайванданд.